соҳаи сохтмон дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз самтҳои калидӣ ба шумор рафта, рушд ва дурнамои фаррохи он бо ояндабинии мукаммал дар замони истиқлолияти давлатӣ таъмин гардид. ин аст ки соҳаи меъморӣ, сохтмон ва шаҳрсозӣ ҳамасола дар баробари дигар соҳаҳои мухталифи ҷомеа дар заминаи татбиқи барномаву стратегияҳо ва қонунҳои соҳавӣ ба пешравиҳои бузург ноил гардид. дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти меъморию шаҳрсозӣ дар асоси санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷумла стратегияи рушди соҳаи сохтмони ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии тоҷикистон пеш бурда мешавад. ҳукумати мамлакат дар асоси санадҳои танзимкунандаи соҳа ба рушд ва дурнамои самти меъморӣ, сохтмон ва шаҳрсозӣ афзалияти бештар дода, барои соҳибкорон ва субъектҳои хоҷагидор имтиёзу сабукиҳои зиёд пешниҳод намудааст. ширкатҳои сохтмонӣ, субъектҳои хоҷагидор, шахсони воқеӣ ва соҳибкорони инфиродӣ бо дастрас кардани иҷозатнома фаъолиятро дар асоси санадҳои ҳуқуқии танзимкунандаи соҳа дар ин самт фаъолияти худро пеш мебаранд. дар назди кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозӣ амал мекунад ки он ҷиҳати фаъолият оид ба корҳои сохтмонию лоиҳакашӣ ба субъектҳои хоҷагидор, шахсони воқеӣ ва соҳибкорони инфиродӣ иҷозатнома медиҳад. дар асоси таъинот вазифаи асосии хадамот ин додани иҷозатнома ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ оид ба фаъолияти сохтмонӣ ва меъморӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. мувофиқи иттилои масъулон аз ҷониби хадамот ба субъектҳои хоҷагидор, шахсони воқеӣ ва соҳибкорони инфиродӣ асосан дар ду самт иҷозатнома дода мешавад барои пешбурди корҳои сохтмонӣ ва лоиҳакашӣ. хадамоти иҷозатномадии фаъолияти шаҳрсозӣ мақоми иҷроияи ҳокимияти давлатӣ буда дар нақшаи идоракунии кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. хадамот дар асоси ваколатҳои низомномавии худ фаъолияти иҷозатномадиҳиро дар соҳаи шаҳрсозӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ анҷом медиҳанд. сохтори хадамот аз роҳбарият ду бахшу се шуъба иборат мебошад. қобили зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола ба рушди соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. аз ин ҷост ки дар ин давра тибқи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соҳаи иҷозатномадиҳӣ ислоҳот дароварда шуда қонунгузории соҳа такмил дода шуд. дар робита ба ин бо мақсади дастгирии соҳибкорони ватанӣ ва сода намудани расмиёти гирифтани иҷозатнома қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 1968 қабул гардида ва аз 1 сентябри соли 2023 мавриди амал қарор дода шуд. мувофиқи талаботи қонуни мазкур ба субъектони хоҷагидор гирифтани иҷозатнома барои фаъолият оид ба корҳои сохтмонию лоиҳакашӣ пешбинӣ гардидааст. хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозӣ дорои се шуъба мебошад ки дар он мутахассисони соҳибтахассус ва донишҳои техникӣ дошта фаъолият менамоянд. хадамот аз замони таъсисёбӣ то имрӯз ба дастоварду комёбиҳои назаррас ноил гардида низоми муосири ба қайдгирии шахсони муроҷиаткунанда барои гирифтани иҷозатнома ҷорӣ карда шудааст. ин тадбир ба муроҷиаткунандагон имкон дод ки онҳо саривақт иҷозатномаи машғул шудан ба корҳои сохтмонию лоиҳакаширо ба даст оварда корро дар ин самт бемамоният пеш мебаранд. мутахассисон фаъолиятро бо истифода аз технологияи муосир ба роҳ монда рисолати худро сарбаландона иҷро менамоянд. хадамоти иҷозатномадӣ аслан яке аз мақомотҳои аввалини дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. мақомотҳои иҷозатнома маҳсуб меёбад. соли 1997 таъсис ёфта шудааст. ҳамчун маркази давлатии иҷозатномадӣ номгузорӣ шуда буд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соли 1997 таҳти рақами 211
маркази давлатии иҷозатномаи таъсис дода шуд. Бо мурури замон шумораи чунин марказҳо дар тамоми ҷумҳурӣ зиёд шидан гирифт, яъне ки дигар вазорати идораҳо яъне раванди иҷозатномаиро дар фаъолияташон баро монданд. Шумораи инҳо ки зиёд шуданд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зарур шуморид ки як санади меъёрии мукаммал барояд ки тамоми намуди фаъолиятҳои иҷозатшавандаро ба танзим дарорад. Дар робита ба ин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият аз 17 майи соли 2004 таҳти рақами 37 қабул гардид ва тамоми намуди фаъолияти иҷозатномадиро ба танзим медаровад. Дар ин замина баъд аз ин боз як қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад ки низомнома дар бораи хусусиятҳои иҷозатномадӣ ба баъзи намудҳои фаъолият. Бо ин қарор ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомотҳои ваколати давлатиро дар соҳаи иҷозатномӣ муқаррар мекард, самти фаъолият, шарт талаботҳои иҷозатномӣ муайян мекард. Хадамоти иҷозатномадии фаъолияти сохтмонӣ ва меъморӣ таъсис дода шуд соли 2006, чунки дар ин давра ҳамчун хадамоти давлатӣ маҳсуб меёфт ва аз ҳисоби буҷаи давлат маблағгузорӣ карда мешуд. аз соли 2006 то инҷониб хадамот 2-3 маротиба номгузории хусусият иваз намуд. соли 2014 номи хадамот иҷозатномадии фаъолияти шаҳрсозӣ шуд ва то ба имрӯз фаъолият намуда истодааст. бояд гуфт ки аз тарафи хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозии Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба чунин номгӯи намудҳои фаъолият иҷозатнома дода мешавад. фаъолият оид ба корҳои лоиҳакашӣ ва тадқиқотии сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 3, фаъолият оид ба корҳои лоиҳакашӣ ва тадқиқотии сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 2, фаъолият оид ба корҳои лоиҳакашӣ ва тадқиқотии сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 1, фаъолият оид ба корҳои сохтмони биноҳо ва иморату иншоот аз ҷумла васеъкунӣ, азнавсозӣ, таъмир ва барқарор кардани объектҳои мавҷудаи сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 3, дараҷаи 2, дараҷаи 1. иҷозатнома ба довталабон мутобиқи талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ ва низомнома дар бораи хусусиятҳои иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият дода мешавад. иҷозатнома рухсати махсусе мебошад ки барои амалӣ намудани фаъолияти мушаххас онро хадамот ба шахси ҳуқуқӣ ва соҳибкори инфиродӣ додааст. мавриди зикр аст ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бе иҷозатнома машғул шудан ба фаъолияти сохтмонӣ ва меъморӣ ки бояд барои иҷрои он иҷозатнома гирифта шавад манъ аст. дар хадамот барои довталабони иҷозатнома тартиби ягонаи ҳуҷҷатгузорӣ муқаррар карда шудааст. ҳуҷҷатҳои довталаб аз тарафи мутахассисони хадамот пурра таҳлил ва омӯхта шуда баъдан барои баррасии ниҳоӣ ба комиссияи иҷозатномадиҳӣ барои нуқтагузории ниҳоӣ пешниҳод карда мешаванд. комиссия дар навбати худ ҳуҷҷатҳоро омӯхта вобаста ба имкониятҳои доштаи довталаб қарор дар бораи додан ё надодани иҷозатномаро қабул менамояд. шуъбаи омӯзиши хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозӣ дар семоҳаи якуми соли 2025 тибқи ваколатҳои худ корҳои зеринеро ба анҷом расонидааст. дар ин давра ба шуъба аз ҷониби шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ барои гирифтани иҷозатномаи фаъолияти сохтмонӣ ва лоякашӣ 190 муроҷиат ворид гардидааст. 138 адад муроҷиат аз ҷониби мутахассисони масъул таҳлил гардида хулосаи дахлдор барои баррасӣ ба комиссияи иҷозатномадиҳӣ пешниҳод гардидааст ки аз ин ба 108 адад довталаб иҷозатнома дода шуд. ба муроҷиати 30 ташкилот бо сабаби камбудиҳои ҷойдошта ҷавоби рад дода шуда. ҳуҷҷатҳои 52 довталаби дигар бошад муҳлати баррасӣ дошта мавриди омӯзиш қарор доранд. дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби 63 ташкилот барои аз сатҳ ба сатҳи дигар гузарондани иҷозатнома ба хадамот муроҷиат ворид гардидааст ки аз ин шумора муроҷиати 34 ташкилот қонеъ карда шуд. ба муроҷиати 12 ташкилот ҷавоби рад дода шудааст.
ҳуҷҷатҳои 17 ташкилоти дигар мавриди омӯзиш қарор доранд. дар сурати ба талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа ҷавобгӯ набудани ҳуҷҷатҳои шахсони муроҷиаткунанда барои дастрас кардани иҷозатнома ба онҳо ҷавоби рад дода мешавад. аз ҷониби 5 ташкилот барои аз нав ба расмият даровардани иҷозатномаашон муроҷиат ворид гардидааст, ки аз ин ҳамаи 5 ташкилот тибқи талаботи қонун аз нав ба расмият дароварда шудааст. мутахассисони шуъбаи омӯзиш муроҷиатҳое ки барои гирифтани иҷозатнома ворид шудаанд, ҳангоми зарурат дар маҳал рафта имкониятҳои мавҷудаи довталабонро месанҷанд. баъд аз ин мутахассис ба комиссияи иҷозатномадиҳии хулоса пешниҳод менамояд, ки дар асоси хулосаи мазкур комиссия қарори ниҳоиро дар бораи додан ё надодани иҷозатнома қабул менамояд. омилҳое ки барои ҷавоби рад гирифтан сабаб мешаванд инҳо мебошанд: мутобиқ набудани ҳайати муҳандисони техникӣ, базаи моддии техникӣ ва техникаҳои сохтмонӣ мебошанд. ба ғайр аз ин нодуруст пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳо. дар сурати ҳуҷҷатҳои заруриро пешниҳод накардан ва ба шарт талаботи иҷозатномадиҳӣ мутобиқ нанамудани ҳуҷҷатҳояшон мо ба ин ташкилотҳо ҷавоби рад медиҳем. дар фаъолият ҷорӣ намудани портали электронии муосир яке аз дастовардҳои муҳими соҳа ба шумор рафта, ин тадбир корро зуду осон ва қулай мегардонад. бо мақсади дар фаъолияти худ ва роҳ мондани низоми электронии коргузорӣ дар ин давра сомонаи расмии хадамот KIFTG фаъол гардида, раванди қабули муроҷиатҳо низ тариқи электронӣ ба роҳ монда шудааст. тамоми маблағҳои ҳаққи иҷозатнома аз ҷониби шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ тариқи ғайринақдӣ гузаронида мешавад. бинобар ин хадамот як адад посттерминал ва QR рамзро гирифтааст, ки айни замон он фаъол буда, тамоми пардохтҳо аз ҷониби довталабон тариқи ғайринақдӣ гузаронида мешавад. айни замон дар қаламрави ҷумҳурӣ шумораи умумии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродии иҷозатномадор 2609 ададро дар бар мегирад. яке аз дастовардҳои муҳими дигар ин аст, ки хадамот портали электронии муосирро дастрас намуда, тамоми амалиётҳо барои гирифтани иҷозатнома тариқи электронӣ ба роҳ монда шудааст. дар робита ба ин ба маълумоти субъектони хоҷагидор расонида мешавад, ки аз тамоми гӯшаву канҳори ҷумҳурӣ барои дастрас намудани иҷозатнома метавонанд тариқи электронӣ муроҷиат намоянд. акнун шахсоне ки мехоҳанд барои иҷрои корҳои сохтмонию лоиҳакашӣ иҷозатнома гиранд, метавонанд электронӣ худро ба қайд гиранд. ин тарзи кор бар раванди ба қайдгирӣ таъсири мусбит расонида, пешбурди фаъолияти соҳаро дуруст танзим ва назорат менамояд. содда ва осон гардонидани раванди ба қайдгирии шахсони муроҷиаткунанда тадбири муҳимест, ки дар оянда ба зиёд гардидани шумораи шахсони воқеии ҳуқуқӣ, субъектҳои хоҷагидор ва соҳибкорони инфиродие, ки ба пешбурди корҳои сохтмонию лоиҳакашӣ дар соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ машғул мешаванд, замина мегузорад. имрӯзҳо фаъолияти мутахассисон тариқи электронӣ ба роҳ монда шуда, ҳамзамон пардохти маблағҳо низ ғайринақдӣ сурат мегирад. ҷорӣ намудани чунин низом дар самти татбиқи ҳукумати электронӣ мусоидат менамояд. дар соли 2024 ҷиҳати самаранок ба роҳ мондани рақамикунонии соҳаи сохтмон тадбирҳои саривақтӣ андешида шуда, раванди ба қайдгирии шахсони воқеии ҳуқуқӣ, нафароне ки барои гирифтани иҷозатнома муроҷиат мекунанд, электронӣ ба роҳ монда шуд. ҳамзамон пардохти маблағҳо тавассути рамзи QR татбиқ карда шуд, ки яке аз дастовардҳои муҳими соҳа ба шумор меравад. шуъбаи қабул ва ба ҳисобгирӣ аз аввал дар сохтори худи хадмат дохил мешавад. иборат аз 6 нафар корманд мебошад. умуман дар хадамоти иҷозатномадӣ тибқи низомнома, ки низомномаи хадамот бо қарори ҳукумати таъсис шуда, иборат аз 25 нафар корманд ба ғайр аз кормандони техникӣ, ки аз ҳисоби буҷаи давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд, музд мегиранд ва ҳамчун
خدمتچی دولتی محسوب می‌یابد و شعبه قبول و ایجادگری از جمله در سکتور خدمات قرار دارد و از 60 نفر کارمند بوده. شعبه ما اصلا مراجعت‌های داوطلبان اجازت ما را شخصان واقعی قبول می‌کند و به قید می‌گیرد. تو سالهای 2022-23 قبول مراجعات طرف خطی بود. امروز یک نواری در اون است که یکی از دستاوردهای محسوب می‌شود که امروز خدمات پورتال الکترونیک خود شده است. توسط آن سوبیکت‌های خوجکدار از جمله داوطلبان اجازتنامه برای دسترس نمودن اجازتنامه در ساحه شهرسازی در ساحه ساختمان میتونن طریق همین سامانه پورتال الکترونیک خدمات مراجعه نمونن، حجت‌های خود را پیشنهاد نمایند. طریق الکترونیک پیشنهاد کردن در اون است که امروز از میگوشه و کردن دوردست جمهوری تاجیکستان مثلا از ولایت بدخشان یا که از ولایت سوخ ولایت ختلان وقتی که مراجعه میکنن امروز از همون مکانی از با سامانه داخل شده حجت‌ها دولماده چی حجت طلب کرده میشد اما را وارد کرده مراجعه میکنه عریضه مینویسد با مهر و امضای خود تصدیق میاد امروز به ما داخل میشود. وقتی عریضه وارد میشود طبق طلبات قانونگذاری مراجعت داوطلبان اجازتنامه مثلا در ساحه ساختمان 30 روز پیش بینی گردیده است. یعنی که در مهلت 30 روز داوطلب اجازتنامه باید همچنین برطرف کند. بعد از این قرار نهایی وقتی قبول میگردد به مراجعت کننده جواب گردانده میشود. дар хадамот бо мақсади дастгирӣ намудани рушди соҳибкорӣ ва фазои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои гирифтани иҷозатнома тартиби соддаи ҳуҷҷатгузорӣ ба роҳ монда шудааст. طبق اطلاع مسئولان در عموم در دوره سالهای 2019-2024 شماره شخصان واقعی حقوقی اجازتنامه‌دار در قلمرو جمهوری تاجیکستان بیشتر از 2060 عدد را تشکیل می‌دهد. شماره شخصان واقعی و حقوقی اجازتنامه‌دار در ولایت مختار کوهستان بدخشان در سمت فرمایشگری، لایحه‌کشی و ساختمانی 139، ولایت ختلان 502، ولایت سوخت 463، شهر و ناحیه‌های تابع مرکز 536 و شهر دوشنبه با 982 عدد برابر میباشد. имрӯзҳо мутахассисони соҳа фаъолияти худро тавассути технологияи пешрафта ба роҳ монда ҷиҳати саривақт таъмин намудани шахсони муроҷиаткунанда бо иҷозатнома чораҳои зарурӣ андешида мешавад. дар асоси иҷозатнома ба корҳои сохтмонӣ ва лоиҳакашӣ машғул шудани шахсони воқеии ҳуқуқӣ соҳибкорони инфиродӣ имконият медиҳад ки онҳо фаъолияти худро дуруст ба роҳ монанд. айни замон дар мамлакат корҳои сохтмонию лоиҳакашӣ бо саҳми соҳибкорон ва шахсони ҳуқуқӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда бунёди ҳазорҳо иншооти нав ба хусус биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, маъмурӣ, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, биноҳои муассисаҳои нави таълимӣ, варзишӣ ва ғайра мутобиқ ба меъёрҳои қоидаҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. дар соҳаи сохтмон ва меъмории мамлакат ки дар марҳилаи нави рушди бемайлон қарор дорад, ҳазорҳо нафар бо ҷойи кори доимӣ ва мавсимӣ таъмин гардидаанд. вусъат пайдо кардани корҳои сохтмонӣ ба беҳтар шудани вазъи зиндагии мардум ва бо манзили зист таъмин гардидани онҳо мусоидат намуд. гуфтанд ба маврид аст ки бинову иншооте ки нав сохта мешаванд дар доираи лоиҳаҳои нави муфассали банақшагирӣ ва ангоравӣ бо ба инобат гирифтани унсурҳои миллию муосири шаҳрсозӣ бунёд мегарданд. дар замони соҳибистиқлолӣ рушди бо мароми соҳаи афзалиятноки сохтмон, меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар заминаи дастгирӣ ва имкониятҳои фаррохи муҳайёкардаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмин гардид.
саҳми соҳаи сохтмон барои тараққиёти ҳама соҳаҳо назаррас буда омили дигаргуниҳои куллӣ дар самти мукаммалсозии шаҳрсозии муосир таҳияи лоиҳаҳои нави муфассали банақшагирӣ ба шумор меравад.